ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки ҳаррӯза наворҳои моро тамошо мекунанд. Ҳама каса як бор дига хуш омадем ба канали мо бародаро. дар навори имрӯза мо 11 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб, аҷоиб, нархҳои дастрас. навора бародар то охира тамошо кун. боварӣ дорум мошин дилхоҳ тамиёӣ ва харидорӣ мекунӣ. нархҳои имрӯзаи мо сар мешавад аз 9000 сомон. бародар дастгириро фаромӯш накун ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд бародаро. имо WhatsApp ҳастад. ба тариқи мо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро. зинда бошен. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. рубл хеле ки мебинен хеле хуб шидай. ҳама каса навора сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем аз Honda Servi ки соли барориш 1998 мотор 2.0 литрай. сӯздешворӣ боша бензин газай бародаро. коробкаш механика. мошина гуфтаи моторша нав кардагием. хадавои пешаш 100%, қафош 70%. мошин бе камбудияй срочно сумдар курай фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. 35000 сомон бародаро соҳибаш нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 229000 рубл мешавад. харидора ниқ боша гуфтаи марҳамат занг занен биёен ай пеш бо муомила мекунем камтар арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар бародарои мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz V190 соли барориш 1993 объем мотор боша 1.8 литр. сӯздешворӣ боша бензини газай. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега бародаро. фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Кушониён. 25000 сомон бародаро нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 160000 рубл мешавад. харидора ниқ боша гуфтаи марҳамат занг занен биёен ай пеш муомила дора арзон мешавад. алиша ҳамеша гуфтаи варианту дошта бошед марҳамат занг занен пешниҳод кунен. ҳамин рақамҳо бародаро дар ҳар даш имо WhatsApp ҳастаи метавонем ба тариқи имо WhatsApp ҳам муроҷиат кунен. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra G соли барориш 2006 сол. объем мотор боша 1.6 литр. кузуфи универсал. сӯздешворӣ боша бензини холияй. коробкаш механика. мошина гуфтаи моторш 1.6 экатекай. пробегаш 1468 километр гаштагай. 100% мошин харушидагӣ нест. 4 баллони нав дора. кондисионер дора. мошина гуфтаи вагон гирифтанма тақрибан 3 моҳ шидагай. камбудӣ надора, дард надора, фақат мешини ҳайш мекунӣ. фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар истаравшан қарор дора бародаро. 65000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 425000 рубл мешавад. харидора ниқ боша гуфтаи марҳамат занг занен биёен муомила дора камтар. шахсони харидор метавонем барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. притсепи фурӯшӣ дорои 4 баллони 30%. бортош ҳастай. ягон ҷошгузаи задагӣ, пусидагӣ, шикастагӣ надора. қоидавиай қарор дорад дар ноҳияи Файзобод бародаро. қишлоқи Сарой 30000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 196000 рубл. харидора ниқ боша гуфтаи биёен ай пеш бо муомила мекунем арзон мешавад. дар ҳамин рақамҳо бародаро WhatsApp имо ҳастай. шахсони харидор метавонем ба тариқи имо WhatsApp ҳам муроҷиат кунем. мегзарем ба эълони навбатӣ бародаро. як бародар 4 дискаи фурӯшӣ доштаем. размерои 14 хеле ки дар раст мебинен. бе пакришкай фақат дискаи холӣ. дар ноҳияи Рашт қарор дора бародаро. дискаҳо 700 сомон нархшон кадай. марҳамат гуфтаи шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунем. биёен ай пеш дискара маслиҳат мекунем харидорӣ кунем. барои маълумоти иловагӣ марҳамат бародаро рақамҳои соҳиби диска дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 1996 кузов седан. объем мотор боша 1.6 литр. сӯздешворӣ боша бензини холӣ. коробкаш механика. мошин гуфта дар ҳолати хуб. мотор дар ҳолати беҳтарин. звер. хадавоишам хубай. 4 баллони нормални дора. 4 моҳи дига ҳуҷҷат дора. фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ҳастай. 9000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 58000 рубл мешавад. харидора ниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед. мошин гуфта арзона мешавад. алиша мешавад варианту дошта бошед пешниҳод кунед. барои маълумоти бештар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Daiwo Tico соли барориш 1996 объема мотор боша 1 литр сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештара нависондагӣ нестай бародаро айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе 13500 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 88000 рубл мешавад марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурабаниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед нархи хубш кадай марҳамат занг занед мошинаи даст натен Daiwo Nexi соли барориш 1995 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика мошина мега 100% нахаду ҳуҷҷатош тамом шудагай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад бародаро 11500 сомон нархш кадай ки бо рубли ҳозира ҳисоб кунем 75000 рубл мешавад харидор аниқ бошоктай марҳамат занг занед барои маълумоти пурраваниқтар бародаро марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1994 объем мотор боша 1.8 литр сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика мошин в ҳолати беҳтарин дар қарор дорад задагӣ пусидагӣ надорад электропакет дорад кондитсионер дорад расход надорад мошин срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад айни ҳол бародаро мошин дар леваканд қарор дорад 28000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 182000 рубл мешавад харидор аниқ бошоктай бо муомила мекунем арзон мешавад барои маълумоти бештара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед Opel Vectra B соли барориш 2000 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб мега састаниш нағзай мотори простой дорад 4 баллон нав хадавои соз кузуфиш задагӣ нестай де электропакет дорад ҳуҷҷатош то моҳи сентябра ҳастай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе бародаро қарор дорад 38000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 248000 рубл мешавад харидори аниқ бошактай бо арзонам мешавад марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Opel Astra F соли барориш 1997 кузов хэтчбек мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад пробегиш гуфтай 177500 гаштагиай лук дорад фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар ноҳияи кони бодом қарор дорад бародаро 36000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 235000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфтай муомила мекунем арзон мешавад алишам мешавад гуфтай вариантҳо дошта бошед марҳамат занг занед пешниҳод кунед барои маълумоти пурраваниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед Opel Vectra B соли барориш 1995 объем мотор боша 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика мошин дар ҳолати хеле хубай мега соҳибаш задагӣ умуман надорад мотор коробкаш 100% як даст гаштагиай мошин гуфта тақрибан 10 сол шид хоб будай камбудӣ надорад раднои краскаи хитшайб фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад бародаро 23000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 150000 рубл мешавад харидор аниқ боша гуфтай биёин ай пеш бо муомила мекунем арзон мешавад марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурраваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Opel Astra H соли барориш 2003 сол мотор 1.8 литр сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш срочно фурӯхта мешавад маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дорад 35000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 228000 рубл мешавад харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед барои маълумоти пурраваниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки навора то охира тамошо кардем зинда бошем бародаро дастгирии моро фаромӯш накунед мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошед худтон эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад